برای همه قدر دومین چیزی که شما باید کنید برای که پرداختون زیاد شود که شما با پول زیادتی الان 70-80% اسورتیمنتی که همچون استاد کشیده موندگی که همش ارزانتر کرده فروش در بارش برید دیگه زکات نکنید و چیزا دیگه نگیرید و چیزا کمتر گیرید نه کم چیزا گیرید که فروختن میتونه. سومین چی؟ سومین کاری که شما باید کنید برای پرداخت زیاد کردن این نوع اسورتیمنت حرکت کنید که اسورتیمنت نو سازید. اسورتیمنتی که آنتی کریزیسنی پروگرام داشته باشد. تو همون اسورتیمنتی که همون وای شما با گویم یک قسم سلب اودیتوری شما با هوای موافق باشد. من مثال خاطراتم باشد پیش یک وقتی بود که نسکافه استکلانی بانک قطعی فروخته میشد. استکلانی بانک قطعی 400 گرم با همین خیلی بود یا 200 گرم خاطرم بنیست. وقتی که یک بار کریز شد یک بار نسکافه از استکلانی بانک اتکاز کردو نیا کرده ریسک типовой барим буромад пакетове буромад ё ки пластмассовая бутылка буромад ҳамун пластмассовая бутылкашам похож как на стеклянный аз дур бини дизайнаш ҳамун хелай ҳамун дизайн ҳамун хел монанд аст ҳамун вайба аз дур бини дага не ки ҳамун нарх қатти фурӯхтан ҳамун пештар дарам агар 81 рубл буд ҳамун 81 рубл фурӯхтан гирифтан мисол ин чи гуфта гап антикризисная программа вот нигоҳ кунед я антикризисная программа вай ҳамон маҳсулот нарх ҳамон нарх ба монд не ки себестоимост пасттар шуд барои компания нарх ҳамон хел монд аз стеклани бутулка отказ кардан дигар чиза истифода бурдан дигар хел упаковка ва ин ҳамаи хел продукте ки шумо ҳам арзонтар мешавад ҳам ба себестоимост арзонтар мешавад ҳам валютный риск контрол кардан метавонед инфляция ба немножко контрол кардан метавонед ҳам маҳсулоту кортон пеш бимерад барои ҳамон шумоям бизнесатон ба ягонта антикризисный продукт созед вақте ки кризис 2015 2014 15 16 сар шуд ман дигар сегменти парфюмерия тайёр кардам 2017 ба запускат кардам кори худам кардагия ман нақл мекунам шумо 2017 ба запускат кардем ҳисобе ки ман дидам ки 2014 15 кризис буд уже бозори СНГ ба ман тайёрӣ дидам не ки 2017 канса 17 аввали 18 ба запускат кардем 17 ба камакак 18 19 нағз бурав 18 ба активна апрели 18 ба сар кардем активна кор кардана худо ба шу нағз бурав ҳозираш ба 404 405 магазин дорем 1000 бор шук шуда истодааст мазмуни гапе ки ман гуфта истодам ба шумо баъзан вақт шумо бояд ки ҳамин кризисе ки дидед ҳамон ба адаптировать кунед худатуна бозор ба худатуна бизнесатуна адаптировать карданатон зарурай анакон бо як чизи дигаре ки мехоҳам ки имрӯз шумо багум ҳамин рӯз сар карда бояд ки кризис шумо ба ёд диҳад кризис бояд шумо ба ёд диҳад ки ҳама вақт шумо бояд резервный фонд дошта бошед компания ки резервный фонд надорад все равно умраш камай ин бебаҳс бемунозара ҳама бояд ки ин чиза фаҳмад компания ки резервный фонд надорад вай все равно вай компания умраш камай чиба ки любой момент мушкилӣ ба вай банкрот мешавад камак агар мушкилӣ пайдо шуд ё ки як сахтӣ шуд вай банкрот шуданаш мумкин ҳамватанони азизу гиромӣ барои ҳамон кризис ҳаст ме нест ме все равно кор карда ба пеш рафтан дар корай аз сар ин чизҳо гурзондан дар корай ин чизҳо мешавад ман намегӯям ки намешавад ин чизҳо ҳаст зиндагии ману шумо ба ин чизҳо мешавад ин ҷои гурезаш нест яке ману шумо шахсе буданамо дар кор ки ин чизҳо временна ҳаст аз сар гурзонда бо пеш ба рафтан тавонем ба пеш рафтан тавонем бисёрҳо ман ба нависта истодан ки муаллим саволҳои мо ба ҷавоб метиҳедме неме ман як чандта саволотро ҷавоб метиҳам не ки саволи дуруст боша ҷавоб метиҳам бачаҳо майлаш мушоҳида накунед якдигаротон бародари азизам ман гум мекунам ки комментарий ба нанависетон просто ҳамту навистан чи дар кор ҳамон чизе навистан дар кор ки нигоҳ кунед чӣ хел карданатон дар кор вақте ки ман савол метиҳам шумо нависед ҷавоб вақте ки вақт ҷудо мекунем барои саволу ҷавоб баъд саволатонро нависед агар не дигар хел дигар мазмун надорад навистагиотон чунки ман ва хондан ба успед намекунам дуруст меохе барои ҳама қадар бачаҳо шумо ина фаҳмиданатон дар кор ван як кас навистааст ки ба само кор ба гирифтан ба қабул мекунед минем
барое ки ба само мо кор ба қабул кардем, шумо ҳамо ҳунари само ба кор кардан доштанатон дар кор. Агар шумо ҳама ҳунари само ба кор карданатон бошаду ягон мутахассис бошед, норидида мо мегирем. Чунки мо команди мо ба бачаҳои кор карданаш дар кор аст ки ҳамон кора ёд гирад. ҳамон кора метавонад кардан. ба як касе нависта буд ки дар Россия ресторан кушодан мумкин, кафе кушодан гиред. Бо касе нависта чӣ хел шумо ба шогирд шудан мумкин? ҳозир инҷа бинам ба кадом роҳҳо шогирди шумо бошам, устоди муҳтарам? Барое ки шогирди ман шавед, аввал китобҳома хонед. Аввал китобҳома хонед ки ман бинам результататон ҳаст ё не. Дурустме? Аввал китобони дидам, китобҳома ёфта хонед. Китобҳои ман бисёранд, дар тамом магазинҳои Россия, дар тамом Тоҷикистон ҳастанд. Вақте ки китоби мана хондед, шумо уже як натиҷа мегиред. шумо албатта як натиҷа мегирад. Агар ки шумо ба ҳамон мақсаде китобҳо хонед ки аввал фоида бинед, ҳамин ҷӯянда ёбанда аст. Касе чизе ковад, ҳамон чиза ёд меёбад. Китоб шумо ба арзонтар мефурод бачаҳо. Баъд аз китоб якта дута тренингҳо ба биед. Ман бинам шумо ба ки ман бинам ки шумо чӣ хел хонда истодед, чӣ хел меҳнат кардед. Умри ман яктааст бачаҳо. Шумо хотиротон набурод. Ҳамин бачаҳо гумон мекунанд ки ман вақт ёфтанам дар кор ки ҳар як кас ба директ ба ҷавоб тиям Инстаграм ба ё вақт ёбам ки ҳар як кас қати шиста чой нӯшам. Бачаҳо телефон мекунанд, гумон мекунанд ки ман рафиқашон бошам, ҳамсинфашон бошам. Маълим якдам шинем, якдам суҳбат мактаби самомо менависа. ҳамватанои азиз, агар ки ман ин хел ба вақт ҷудо мекардам, ман намешудам он касе ки ман ҳастам. Умр рӯза рӯз кам шуда меравад. Рӯза рӯз кам шуда мегирад. Вақт кам шуда мегирад. Ман фарзандҳои худам қати график қати суҳбат мекунам. График дорам ман. ҳамон график ҳар як фарзандам медонад ки кадом рӯзба қати вай ман суҳбат дорам. Ҳар ҳафта ман анами интернет қати шумо гап занам ку вақте ки дар шаҳрҳои бегона мегардам, интернет қати фарзандҳои худамам дарс метиҳам. Чӣ ба ҳамин хел карда тарбия кардам дар кор. барое ки дига хеле дигаш мумкине ман гум мекунам ки ҳаёти ман барои халқ бахшида шудагӣ аст. Барои ман максималне ман меҳнат кардам дар кор. Вақти ман холи гурзондан наметавонам. Барои ҳама қадар вақте ки баъзе бачаҳо мегӯянд муаллим шиста суҳбат кунем, ман саволи ман ба нависед ё ки мани гапи ман ҷавоб тиҳед, ман ҳайрон шуда мемонам. Барои ҳама саволе ки шумо саволе тиҳед ки саволи шумо дар ҳақиқат ба манфиат бошад, ман ҷавоб метиҳам. Не ки саволе ки ман мебинам ки як камин нисфи варақ фақат тарҷумаи ҳоли шумо навистагӣ, вай ба ман зарурият надорад бародаро. Барои ҳамон ё ки бисёр таърифи бисёре карда, аввалан аз шумо ҳазор бор миннатдор. Конечно ман раҳмати калом мегӯям. Як бор миннатдорем гӯяд устоз, ман барои ман баса. Барои ҳама қадар мехоҳам ки саволе тиҳед ки актуалне барои худатон як ваш бошад. ман инҷо видам пуле ки ба бизнес сарф мешавад, чанд фоиз бояд даромад тиҳад. Агар ки даромади шумо, бизнеси шумо, рентабельности бизнеси шумо 15% кам бошад, ин бизнеса тамоман кардан маън аст. Тамоман кардан маън. Чунки вай инфляция мехӯрад амая. Барои ҳамон ақаллан аз 30% зиёд бошад, 25-30, аз 100% зиёд ягон кас пешниҳодтон кунад бизнес, вай рискаш баланд. Вай ақлам намегирад ки аз 100% зиёд бизнес ба ҳозир стабилна пул кор кардан шад. Одноразово мешад, як бор як сделка онҷо бор мегиред, як бор мефурӯшед. Не ки стабилна доимо поток сохтан намешад. ҳама стабилни доход солона 25-30% тиҳад шумо ба то 60% бизнеси беҳтарин. ҳамон ба кор карда рафтан гиред. ҳаракат кунед ки аз 30% ба кор накунед. ин маслиҳати ман. Чунки ковид бизнесе аз 30% боло даромад тиҳад шумо ба. А 15% вообще мумкин не. Ни в коем случае. Чунки банкрот меша, инфляция ҳамаша мехӯрад. Просто кор барои кор меша.